ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. Шуморо дар барномаи писандидаатон зери унвони «Ту барои ман азизи» хайрамақдам мегӯем. мавзӯи имрӯзаи мо ҳаёт ҳаракатро талаб мекунад ном дорад. имрӯз мо мехоҳем дар бораи омили муҳими нигаҳдории саломатии ҷисмонӣ дар бораи машқҳо сухан гӯем. барои он ки ҷисми мо солим бошад, зарур аст то ғайр аз омилҳои зиёди ба саломатии мо таъсиррасонанда ба иҷрои машқҳои ҷисмонӣ низ вақт ҷудо кунем. вақте ки мо ба иҷрои машқҳои ҷисмонӣ машғул мешавем, дар организми мо шурӯъ аз рӯҳия то ҳолати ҷисмонӣ ҳама чиз дигар мешавад. ҳангоми сарбории ҷисмонӣ ҳама узвҳои бадани мо фаъол мегарданд. машқҳои ҷисмонӣ ба мушакҳо, шушҳо, дил, майнаи сар таъсири хуб мерасонанд. гардиши хун ва вазъи ҳормонӣ беҳ мегардад, зеро чунин ҳормонҳо ба монанди серотонин ва дофамин ҳосил мешаванд. инчунин машқҳои ҷисмонӣ дар табобат кардани ҳолатҳои бехобии рӯҳафтодагӣ ва бартараф намудани ғаму андӯҳ ва нотавонӣ ёрӣ мерасонанд. намудҳои гуногуни сарбориҳои ҷисмонӣ вуҷуд доранд. дар ин барнома мо дар хусуси баъзе аз онҳо ба монанди велосипедронӣ, шиноварӣ, даф ва роҳравии скандинавӣ сухан мегӯем. инак велосипедронӣ. велосипедронӣ рӯҳияи моро беҳ намуда барои тамоми рӯз ба мо нерӯ мебахшад. миқдори хун ва инчунин оксигенро ба майнаи сар зиёд месозад ва ин боиси фаъол ва барқарор гардидани ресепторҳое мегардад ки ба офаридани ҳуҷайраҳои нави майнаи сар мусоидат мекунанд. ин ҳуҷайраҳои нав сабаби қавӣ гардидани хотираи мо мегарданд. шиноварӣ. шиноварӣ яке аз намудҳои аз ҳама фоидабахши сеҳатгардонӣ ба шумор меравад. он узви такяву ҳаракатро рушд ва тақвият мебахшад ва ба системаи дилу рагҳо таъсири мусбат мерасонад. шиноварӣ ҳолати мушакҳои тахтапушт, қафаси сина ва миёнро беҳтар мекунад. он ба узвҳои дарунӣ таъсири маҳзбмонанд расонида вазнро кам мекунад ва фишори хунро мӯътадил мегардонад. дав. дав ин яке аз намудҳои аз ҳама дастрас ва табиӣ варзиш аст. барои ба дав машғул шудан пойафзол ва либоси мувофиқу муносиб доштан кофӣ аст. ҳангоми ба дав машғул шудан ҳамаи гурӯҳҳои асосии мушакҳои бадан кор мекунанд. миқдори зиёди нерӯ сарф мешавад ва мубодилаи моддаҳо зудтар суръат мегирад. роҳравии скандинавӣ. боз як намуди дигари машқҳои ҷисмонӣ роҳравии скандинавӣ мебошад. инчунин як намуди роҳравӣ бо асоҳо аст ки дар он методика ва техникаи муайяни роҳравӣ бо ёрии асоҳои махсусан омодашуда истифода бурда мешавад. аз рӯи маълумоти тадқиқотҳо роҳравии скандинавӣ назар ба роҳравӣ ва дави муқаррарӣ барои ба ҳаракат овардани наздикии 90% мушакҳо ва қариб 2 баробар бештар сарф кардани калорияҳо ёрӣ мерасонад. истифодаи он бо ҳадафҳои табобатӣ дар мубориза бо бемориҳои узви такягӯҳу ҳаракат комёбии хоса буд. намудҳои гуногуни тамринҳо ба манфиати ҳама он касоне хоҳанд буд ки саломатии худро нигоҳ доштан мехоҳанд. фаъолияти мунтазами ҷисмонӣ эҳтимолияти пайдошавии бемориҳо, зуд такрорёбии сабабҳои асосии фавтро кам мекунанд ва инчунин ҳолати умумии саломатӣ ва сифати зиндагиро беҳтар месозанд. ба шумо бо ҳаловати зиёд ба ҷо овардани машқҳои ҷисмонӣ, эҳтиёт кардани саломатии худ ва хушбахт буданро таманно дорем. ба канали мо бипайвандед ва шарҳу эзои худро нисбати ин мавзӯъ ба мо бинависед. хайр то вохирии оянда.